Салом алейкум, бародарои азиз, бародарои дастбахар. Чӣ хеле ки мебинед, ҳамин модар муроҷиат кардагӣ буданд, ки дилшон касалай, барои ҷарроҳии дилшон 40 000 сомон даркорай. Хушбахтона, ҳамин 40 000 сомона ана бародармон Исмоили Маҳмадзоир, Худованд баракатшка, давлат шаида зиёда куна, ҳамин 40 000 сомона ба ҳамин модар ина расондем. Миннатдории ҳамин модар ба акаи ҳоҷи Исмоили Маҳмадзоир. Ина, модарҷон. Ҳазор раҳмати калон дода. Шумо кадоме бошед, Худованд хайртона қабул кунад. Аз Худои Таоло чизе ки мехоҳем, Худованд баракатон. Ҳазор раҳмати калон, ки бетараф нашудем, ҳамин модара дастгирӣ кардем. Ман хотири се фарзандам барои зиндагим ҷангидистам. Ассалому алайкум, бародарон, апо, хоҳарои мусулмон. Ҳазор раҳмати калон, ки дар мобайни як рӯз дар картаи мо 430 000 рубли русӣ ҷамъ шид. Ҳазор раҳмат ба шумо, ки дасти моро гирифтем. Худованд хайри кардагӣ куна, ба даргоҳаш қабул куна. Ай мо ки нараса, ай Худованд ба шумо бираса. Худо яктун сад шава. Худо аҳ дасти кама набине, ки дар ҳамин сахтии вазбинии зиндагӣ дасти моро гирифтем. Бародаро, Худо садсолатон куна, аҳ дасти кама набине.